фарду рӯзи қиёмат вақте ки худованд ҳамаро аз нав зинда мекунад, номаи аъмолат ба дастат дода мешавад ва ту бошӣ номаи аъмолатро боз мекунӣ ва мебинӣ ки ягон яке аз кори хайрат зикр нашудааст, на намозат, на рӯзаат ва на дигар корҳоят. ва ба худованд мегӯӣ: худовандо, ин номаи аъмол аз они ман нест, чун дар ин номаи аъмол ягон яке аз корҳои хайри ман навишта нашудааст, на намозам, на рӯзаам ва на дигар корҳоям. худованд мегӯяд: ман ҳеҷ гоҳ хато намекунам ва ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. ин подоши ғайбатҳои ту буд. бале дӯстонам, пай ғайбати якдигар набошед, чун подоши ғайбат ин рабурдани савобҳои шумост, рабурдани ин корҳои хайри шумост. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.